ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахш теҷе. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависем ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагитона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшӣ, хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонем ки дар номерои имо ба ҳисаби мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед, ай нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. якум мошини фурӯшии имрӯза аст. Борадорон Hyundai Starex аст ки мошини мусофиркаш соли 2006 солае ки судишвориш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Баъдурон судишвориш бензин газ ҳардаш, яъне ки мотори Hyundai Starex ICH аст ки моторуш 2-3 литр. хоб дар 100 км мегад то 80-90 км мегад газ катӣ мегарда. мотор мегад мошина ранги мошинои ҳамихел тез мер. обшин мотор беҳтарина ки ICH мегад задем. американка мегад моторуш мегад нав часпондаги мошин мегад бетариф мошине. коробка механика ҳолати мошин мегад беҳтарина. мошин баъдро ҳуҷҷатош қатъи танировкаш мегад то охири сола мегад ҳуҷҷат, яъне ки сирок дорад. ду баллони пеш мегад нав аст, ду баллони ақиб мегад 60%. мошин мегад электропакет, кондитсионер, монитор, родной краска, баллон ҳамаш старт-стоп, самбуфер. хоб обшим ҳама чӣ дорад. монитор, панитор, старт-стоп, самбуфер, магнитофон ҳамаш беҳтарин ҳолат. хоб дастфирошна мегад фурӯхтан мешавад бо нархи 55,000 сомонӣ. баъдурон боз арзонтара мешавад. ягон мошинои арзонака боша мегад болоиш пултия мегад алиш мекунем. ягон мошиное ки мисол сози арзонтар боша мегад болоиш пултиян алиш мекунем, яъне ки вариантоятона худтона пешниҳод кунем. кадоми суми налиш катӣ мегирад арзонтара мешавад. ин мошин дар душанбе қарор дорад. ҳамаша мошина айнол таъриф кардаган, ягон ҷош пӯшидагӣ сараф надорад. мотор нав, баллон пачка, танировка, ҳуҷҷат ҳамаш то охири сола сирок дорад. ҳама ҷош кор мешавад бетариф марамат. дигар маълумотои пурраша аз соҳибашо гирен. агар шумо дар охали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марамат ҳам хеле сурат маълумот шуро кунем. мо дар видеои оянда фурӯш рекламада мегузорем. ди мошини навбатии мо аст. баъдро мошини фақат алиши аст ки Volkswagen Polo аст ки соли 2018 солае ки судишвориш бензини холия. авбио мотор простой 6 литр экономник, коробка автомат. ҳолати мошин мега беҳтарин сайзтани. 4 баллон пачка, 4 дисковои худаш, салон тоза, кондитсионер, электропакет, родной краска, ҳуҷҷат мегад ҳама чӣ дорад. баллон сода аст, яъне ҳолати средни, хадавоишам кадагӣ. мошин баъдро дасти дуюми одамда гаштеса. ин мошин баъдро дар Москва дар Россия қарор дар метро Кателин гуфтагӣ аст ва ба мошинои дар Тоҷикистон буда алиш мешавад. танҳо алиш мешавад дар мошинои ба Тоҷикистон буда. ин мошин худаш дар Москва аст. агар ягонта шумо агар сахт хадарӣ ки бошен, дар рақамошон занг мезанед, нархша ба шумо мегӯянд. ин ҳамин рақамошон аст, номерои Россия кор мекунад ва дар рақамошонам WhatsApp пайваст доранд. бозам такрор мекунад ки мошине ки дар Россия ин дар Россия ба мошино дар Тоҷикистон буда лабои намуд кати алиш меша. фақат шумо вариантотона пешниҳод кунед, кадомиша худашон қабул кунад. хоб лайкотон назанед, фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен падисаш кунем. дӯстони азиз, чӣ мошине ки шумо мехаред дар комментари нависед. мошини гуфтагии шуморо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. то охираш тамошо кунед. марамат далши рафте. саи мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдурон Daewoo Nexia аст ки сайзтани беҳтарин светои сафед. соли 2006-1997 аст ки судишвораш бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотор простой 1.6 литр, коробкаш баъдурон автомат. сайзтани мошин баъдурон беҳтарин. родной краска, салон тоза, электропакет, магнитофон. хоб 4 дисковои худаш, 4 баллони 80%. мошин баъдурон яъне кори вазбинда гаштагӣ нест. мошинча хеле ки дасти як одамда гаштагӣ. айни ҳол мегӯяд дар хона хоб аст, яъне ки ҳеҷ канеса ҳай кана ба ҳамин сабаб мошина мефурӯшанд. мошин мегӯяд тозага хеле Nexia ӯ арзонакои 10,000 сомона ино нест. баъдо мошинча мегӯяд тозага омада бинем, мегӯяд роҳат мекунем. ин мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва фурӯхта мешавад бо нархи 18,000 сомонӣ. баъдурон боз арзонтара мешавад.
барои одамони харидори конкретна арзон мешавад. мошини осонак ҳайкадан, коробкаш автомат, мошинчаи осонак. мошин дар хона хоба мегӯяд, омада аз пеш бинен. ин ҳамин рақамошон аст, Россия кор мекунад ва дар рақамошонам имо, WhatsApp пайваст дорам. ба кадоми шумо ки маъқул бошад, дигар маълумоти пурраша мегирем. коробкаш автомат, мошин дар ваҳдат, нархаш 18 000 сомон бадрон арзонтара мешавад. дар рақамошон нависед, ё ки дар рақамошон занг занем, ба шумо маълумоти иловагиша метиҳанд. лайкотона фаромӯш накунед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имо падлисаж кунед. шумо дам агарам хайр реклама бошад, ай даст натиҳен, суръатша роҳӣ кунед, қатъи маълумотош фурӯшда эълонда мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро Mercedes-Benz C-класса ки серчка соли барои 6 1994 ҳастае ки 34 тоқа бензини холӣ. абио мотор 1.8 литр, коробка механикаи, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. светои радное мега дам хеле золотисти, мошин 4 калпакои худаш, 4 баллонаи 70%, салон тоза, электропакет, мошинча нахаду, мошин мега дар шаҳр гаштагиае. хай маълумоти иловагӣ ва 100% тариқи телефон худатон мегирем. нархи мошина мега 32 000 гуфтесем, бо каунтари дига мегад арзон мешавад. 94 сола бадрон 32 000 сомонӣ мошин дар территорияи Душанбе пойтахт қарор дорад. ба кадоми шумо ки лозим боша, агар харидори конкретно аниқ бошен, нами рақамо мегафонда занг занед, бештари маълумотша фаҳмида гирен. фақат барои одамони наличи сум доштагӣ марамат занг занед. дӯстони азиз, ба шумо чӣ маркае ки мошине ки дар шумо лозим ки бошад, дар комментария нависен. Mercedes-ай, мошинои советскай, Opel-а, ягон намуд дига мошинае дар комментария нависед. мо то чанд сомона кадом солоша мо аз одамони фурӯшандаҳо ҷудо карда баҳри шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо ҳам дастгиритона фаромӯш накунед, чӣ ҳамин хубӣ ки доред дар комментария нависед фикритона ва лайкора занед, видеора пол ниход дар чӣ сайте ки метавонед силкаша падлисаж кунед. раҳмат барои дастгиритон. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро мошинои экономни ҳастае ки Daewoo Tico ҳастае ки светои вишнови олучагӣ. соли барои 6 1996 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор экономни простой 0.8 литре, коробкаш автоматае, сайзтани мошин мегад нахаду. мошин нав хадавои кадагӣ, 4 та баллон мегад 70%, 1 моҳи дига ҳуҷҷат дорад срок ва танировкаш 8 моҳи дига мега срок дорад. мотор мега беҳтарин, салон тоза, хоб электропакет ва 4 та калпакои нав. мошинча мегад кагнада мегад тозакай, срочна мегад сум дар кора бо нархи арзон фурӯхтесиян. дӯстон не ки ин мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравша. дӯстон азиз ки кадом метавон агар дар ҳам тараф бошен рафта мошина бинен. дар ноҳияи Истаравша тарафи Хуҷанд боло ҳамагӣ бо нархи 9000 сомонӣ ҳастае ки боз ягон сум арзон мешавад, не ки бисёри бад не. мотор, танировка, ҳуҷҷат, баллон ҳамаш ҳолати 100% ҳастае ки ҳамашон мисол намекунед, расход намекунед обшин. рақамошон аст Вавилон кор мекунад, фақат барои одамони харидор метавонен занг занен. муомила ва савдош дар назди капоти мошин марамат. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро як тайга ҳастае ки Daewoo Lacetti ҳастае ки светои сафед. соли барои 6 2004 солае ки бензин газ, мотор 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мега дар ҳолати хуби техникаи бадрон. мошин на зури зур, на безевид, ҳолати средняй нахаду. 4 диска, электропакет, кондиционер, салоншам тозаҳай, нашод ҳуҷҷат, хадавои задагӣ пуштагӣ, ай сета маълумотша нагуфтиян. хоб дастрош мегад фурӯхта мешавад бо нархи 20 000 сомонӣ бадрон боз арзона мешавад. не ки ин мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонида қарор дорад. кадоми шумо ки аз ҳамон тараф ки бошен мошинчаи арзон Daewoo Lacetti бо нархи 20 000 сомонӣ бадрон боз арзонтара мешавад. ин ҳамин рақамо тисел ҳастае кор мекунад, бештар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамо мегирем. шумо дар мамхали рекламаҳои мошино, хонаҳо, заминҳо, квартираҳо чизе ки барои фурӯхтан бошад дар WhatsApp имо рӯй кунед, фурӯшта мегузорем. мошини фурӯшии навбатӣ аст. баъдро ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳастае ки Daewoo Nexia бояти дига светои сафед. соли барои 6 1996 ҳастае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. мотор простой 1.6 литре, коробкаш механикаи, сайзтани мошин бадрон нахаду.
ҳуҷҷатҳои солонааш мегӯяд бучидаги ходовой дорад, баллон средняя, салон тоза, электропакет, родной краска, магнитофон. мошинча мегӯяд 100% дар нархи арзанда омода аз пеш бинен. ин мошин бадрон дар шаҳри бохта қурғонтепада қарор дорад ва нархша гуфтесанд 10500 сомонӣ, боз камтар дига мегӯяд арзон мешавад. илтимос ва хоҳиш дорам ки одамоне ки намехаранд беҳуда мегӯяд занг назананд, чунки одамони коргара фақат барои одамони харидор мегӯяд тамос гиранд. рақамошро мегафон ба кадоми шумо ки лозим бошад марҳамат занг занед агар ки харидор бошед. лайкҳоро фаромӯш накунед, навора подписач кунед. марҳамат. ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аз Бадро як таъсиссаи Opel Vectra A сайки светои вишнови светои олучагӣ. соли барои 6-1994 астае ки бензин газ ҳарташ кор мекунад. мотор прасто 1.6 литра, коробка механика, сайстари мошин бадрон беҳтаринае. мошин мегӯяд газ бензин кор мекунад, 4 та баллон мегӯяд пачка, 1 сола ҳуҷҷат дорад. фақат амина кам-кам мегӯяд косметически кор дорад. мегӯяд баъзе ҷош ами хел сарапина обшим косметически кам-кам кор дорад. айхе баллон ҳуҷҷат, салон ҳамаш 100% тозаакай, фақат мегири газметӣ. ходовойшам нав мегӯяд кадагем. ин мошин бадрон қарор дорад дар шаҳри душанбеи пойтахт ва фурӯхта мешавад бо нархи 15000 сомонӣ. одамоне ки наличи сумкати мегирад бо арзонтара мешавад. хоб ба кадоми шумо ки лозим бошад дар рақамошон аста мегафон кор мекунад, бештари маълумотои пурраша аз соҳибашо мегирем. 4 диска, 4 баллони пачка, 1 сола ҳуҷҷат, ҳамаш 100% фақат косметически кор дорад. марҳамат занг занед. дӯстони азиз, шумо дар магазин ҳамхайр рекламаҳои мошинҳо, хонаҳо, заминҳо, квартираҳо, ягон техникаҳо, чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед, ай даст натиҳен дар мо сурат ва маълумот чорӣ кунед. мо дар видеои оянда фурӯш реклама мегузорем. дар имзо навор ҳамқа мошинои фурӯшӣ доштем ки пешкаштон кардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.